дилшод уроқов як нафар аз ҳамватанони бурунмарзии мо дар вилояти Калугаи Федератсияи Россия инак соли 13 аст ки дар корхонаи давлатии муайянкунандаи ташхиситибӣ ба ҳайси мутахассиси варзидаи соҳа фаъолият дорад. дар миёни ҳазорон нафар шаҳрвандони вилояти Калуга дилшод низ бо кӯшишу ғайрати худ тавонист давоми чанд соли охир мавқеи хоса пайдо намояд. соли 2000 баъд аз хатми академияи тиббии шаҳри Санкт-Петербург ба Тоҷикистон баргашта 3 сол дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба ҳайси устод дарс гуфтам. бо амри тақдир соли 2003 оилавӣ ба вилояти Калугаи Федератсияи Россия сафар кардам. хушбахтона маро дар корхонаи давлатии муайянкунандаи ташхиси тиббӣ ба кор қабул намуданд. инак 13 сол мешавад ки дар ҳамин корхонаи тиббӣ фаъолияти худро бурда истодаам. ман фикр мекунам ки ҳар шахс вобаста ба муносибати хуби худ ва кӯшиши софдилона дар куҷое набошад метавонад соҳиби мавқеи хоса гардад. дилшод уроқов дар пешбурди фаъолияти тиббии худ хеле муваффақ гардааст. чанде қабл ӯ пас аз омӯзиши талошҳои зиёд доктори илмҳои тиб шуд. фаъолияти ибратомӯз ва натиҷабахши ӯро дӯстон ва ҳамкоронаш низ тасдиқ менамоянд. Как оцениваете работу Дилшода? Дилшода знаю уже давно, больше десятка лет. Познакомились, когда еще работал следователем. Вот, вместе выезжали на места происшествия, вместе осматривали, там, помогали друг другу. Постоянно был контакт и на месте происшествия, и по производству экспертиз можно было обратиться, решить всякие сложные вопросы. Вот. Потом, после этого, мы стали общаться на бытовом уровне. А потом уже подружились, играем в одной команде в футбол. До этого играли в разных командах, друг против друга. Команды объединились, сейчас играем в одной команде. В целом оценить работу можно только на отлично и хорошо. Потом, когда ближе друг друга узнали, поняли, что можно продолжить общение и на уровне на другом, то есть никаких препятствий для этого нету. И стали ближе друг с другом общаться, общие интересы, служебные, внеслужебные. дилшод уроқов бо ҷалби ҳамватанон ва дастгирии аҳли оила фаъолияти соҳибкориро низ ки асосан хизматрасонии маиширо ташкил медиҳад дар вилояти Калуга бароҳ мондааст. ду фарзандаш ки аллакай соҳибмаълумотанд дар ин самт ба ӯ кӯмак менамоянд. ҳангоми суҳбат бо аҳли оилаи ӯ мушоҳида гардид ки новобаста аз шароити хуби зиндагӣ ва обрӯи эътибори баланд дар ин минтақаи Федератсияи Россия меҳри ватан онҳоро лаҳзаи ором намегузорад. ҳозира муддати 12-13 сол мо фарзандо хонсоден калон шудан, хонсоден институт тамом кардан. Чиқадр аст масалан баъзан ёди ватан мекунед? албатта ёд мекунад одам, барои он ки падару модар хештабор ҳама дар Тоҷикистон зиндагӣ доранд. фарзандо ҳама дар Тоҷикистон таваллуд шуданд. тоҷикони муқими вилояти Калугаи Федератсияи Россия дар самтҳои гуногун фаъолияти худро ба роҳ монда, вобаста ба имкониятҳои мавҷуда ҳамватанони худро дар мавсими корӣ кӯмаку дастгирӣ мекунанд. ҳамчунин дар бештари вақт онҳо сарҷам гардида паи гузарондани ҷашнҳои милливу давлатии ватани маҳбубамон Тоҷикистони азиз вохӯриву машварат доир менамоянд. имрӯзҳо тоҷикони муқими вилояти Калугаи Федератсияи Россия барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 25-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ мегиранд. арҷгузорию пост доштани сунъатҳои худи тоҷиконаро миёни фарзандҳои дигар бо истифода аз чунин имкониятҳо онҳо зарурӣ мешуморанд. абубакр шарифӣ, ҳабибуллои хушбахт, вилояти Калугаи Федератсияи Россия, ҷаҳоннамо.